дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. реактори Аргус 80% барқарор шуд. Субҳонзода зарар аз коронавирусро иброз дошт. Тоҷикистон ба барқарор кардани парвозҳо бо Русия омода аст. бемаошӣ ё қаллобӣ чаро корманди амнияти фурудгоҳи Душанбе худро паронд. Тоҷикистон пас аз дудилагӣ Боинг 737 Максро мехарад. Ятимов ба Кобул рафт. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Муниса Тамоева. Салом. Президенти Академияи улуми Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ дар рафти нишасти матбуотӣ дар посух ба суоли рӯзноманигорон гуфт, ки корҳои барқарорсозии реактори Аргус кай ба анҷом мерасанд. ба қавли ӯ 80% корҳо дар самти барқароркунии реактор ба охир расидааст. дар умум корҳои асосие ки мо бояд мекардем, пеш аз ҳама таҳияи ҳуқуқии меъёрҳои дахлдор ба нақша гирифтем, пай дар пай иҷро гардида истоданд, таъкид кард Фарҳод Раҳимӣ. ӯ афзуд, ҳамаи он санадҳое ки фаъолияти реакторро ба танзим медароранд омода шуданд. санад дар баррасии вазорату идораҳо қарор дорад, ки он истифодаи энергияи атомӣ бо мақсадҳои осошта мебошад. мо ҳамасола то 4 маротиба бо намояндагон инспекторҳо вом мехӯрем, ҳисобот пешниҳод мекунем, ҳисобот аз тарафи онҳо пурра қабул шудааст, таъкид намуд Раҳимӣ. реактори ҳастаии Тоҷикистон мавсум ба Аргус-фтӣ дар солҳои 1980 сохта шуда, вале ба далели мушкилоти ношӣ аз фурӯйпошии шӯравӣ, ҷанги дохилӣ ва нобасомониҳои иқтисодӣ мавриди баҳраварӣ қарор нагирифтааст. акнун ҳукумати Тоҷикистон дар ростои таҳаққуқи мусаввабаи барқарорсозӣ ва баҳрабардорӣ аз реактори таҳқиқоти ҳастаии Аргус 2020-2016 дар ҳоли омодасозии ин таъсисоти муҳим барои баҳрабардории комил аст. қарор аст дар Аргус-фтӣ фаъолиятҳои илмӣ дар бахшҳои пизишкӣ, кишоварзӣ, маъудин, химия ва биология сурат бигирад. Икром Субҳонзода, мудири Оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон мегӯяд, бар асри пандемия ва марзбандиҳо даромади корхонаҳои умури ҳавонавардӣ ҳудуди 40% коҳиш ёфт. Субҳонзода гуфт, мусофирбарӣ ки сарчашмаи асосии даромади бахши ҳавонавардӣ мебошад, соли гузашта коҳиш ёфтааст. чун мусофирбарӣ кам шуд, мутаносибан даромади корхонаҳои соҳаи ҳавонавардӣ низ кам гардид, изҳор дошт Субҳонзода. ӯ таъкид намуд, ки агар соли 2019 қисмати даромади корхонаҳои соҳаи ҳавонавардӣ ҳудуди 2 миллиард сомониро ташкил дода бошад, соли 2020 ин нишондод ҳудуди 40% коҳиш ёфтааст. ба гуфтаи раиси Оҷонсии ҳавонавардӣ, сарфи назар аз камшавии даромад, корхонаҳои бахш ягон кормандашонро ихтисору аз кор озод накарданд. на Тоҷик Эйр, на Сомон Эйр, на Тоҷик Аэронавигатсия ва на фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ягон кормандро озод накарданд. кормандон ба таътили бемузд бо хоҳиши худ ариза навишта равона шуданд, аммо ҷойи корашон ҳифз шуд, гуфт Субҳонзода. Субҳонзода аз кори роҳбарияти Сомон Эйр тавсиф кард, ки ҳамагӣ бо 980 000 сомонӣ зарар соли 2020-ро ҷамъбаст кардааст. Директори агентии авиатсияи гражданӣ Субҳонзода Икром дар рафти нишасти матбуотӣ ба суоли хабарнигорон дар бораи он, ки кай парвозҳои муқаррарӣ бо Русия барқарор мешаванд, посух гуфт. ӯ изҳор дошт, ки ҳанӯз аз моҳҳои июн Тоҷикистон қарор дода буд, ки метавонад парвозҳои муқаррариро бо Русия аз сар гирад. барқарор кардани парвозҳо барои мо бисёр муҳим аст. ҳудуди 70% парвозҳое, ки дар умум аз фурудгоҳҳои Тоҷикистон анҷом дода мешавад, ба Русия рост меояд, таъкид кард Субҳонзода ва афзуд, ки муроҷиатҳои зиёдеро аз ҷониби муҳоҷирон ва донишҷӯён дар ин росто қабул кардааст. Тоҷикистон васитоди мубориза бо коронавируси Тоҷикистон хело барвақт қарор дода буд, ки парвозҳоро бо Русия барқарор мекунад. ҳанӯз аз моҳи июн омода ҳастем, таъкид кард ӯ ва афзуд, ки Тоҷикистон бо вазорати нақлиёт ва Оҷонсии федералии нақлиёти ҳавоии Русия ҳамкории зич дорад ва ин мавзӯъро борҳо баррасӣ кардааст. ба қавли директори агентии Тоҷикистон ба талаботҳои ҷониби Русия дар бораи вазъи эпидемиологӣ пурра ҷавобгӯ аст. акнун қарори барқарор кардани парвозҳо танҳо аз Русия вобаста аст, таъкид намудааст Субҳонзода. Аслиддин Меликов, муовини раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, сарусадо атрофи худкушии Шарафган Хоҷақулов, корманди амнияти фурудгоҳро шарҳ дод.
зимни шаҳр қазияи Шерафган Хоҷақулов аз ҷой доштани қаллобӣ дар қазия гуфта афзуд, бо чанд нафари дигар аз одамон пул гирифта чипта ваъда доданд. ба иттилои ноиби раиси фурудгоҳ яке аз дастандаркорон ки аз мардум пул гирифтанд Ҷамшед Саломов мебошад ва феълан дар маҳбас қарор дорад. ҳудуди 109 000 сомонии одамонро гирифта чипта ваъда доданд, аммо чӣ гуна чипта номаълум. охир фурудгоҳи байналмилалии Душанбе чипта надорад, изҳор дошт Меликов. манбаъ изҳор дошт ки дар асл ҷабрдидаҳо бештаранд, аммо дар пайи рух додани чунин ҳолат бисёриҳо аз даъвояшон даст кашиданд. ӯ илова намуд ки додситонии нақлиёт санҷиши қазияи Шерафган Хоҷақуловро ба анҷом расонида ба додгоҳ равон кардааст. дар мавриди иддаои наздикон ки Шерафган моҳҳо маош нагирифта буду дар вазъи баъди иҷтимоӣ қарор дошт, ноиби раиси фурудгоҳи байналмилалӣ иттилоъ дод ки дар маҷмӯъ дар замони пандемия ба ӯ 4000 сомонӣ пардохт карда шудааст. ҳамааш дар прокуратура мебошад. ёдрас мешавем ки Шерафган Хоҷақулови 38 сола корманди амнияти фурудгоҳи байналмилалии Душанбе нисфи рӯзи санаи 26 октябр дар ҷойи кораш аз тапончаи хидматӣ худро паронда худкушӣ кард. наздиконаш гуфта буданд ки ӯ моҳҳо маош нагирифта буду танҳо аз хонаи иҷора ҳудуди 14000 сомонӣ қарз дорааст, аммо масъулини фурудгоҳ ба маош рабт доштани худкушии Шерафганро рад карда буданд. тоҷикистон 2 ҳавопаймои Боинг 737 Макс мехарад. хабар дод Соҳроб Ҷораев, муовини аввали мудири кулли Самун Эйр дар рафти нишасти матбуотӣ. ба қавли ӯ намояндагони ширкати Боинг барои имзои давраи ниҳоии созишномаи харидории 2 ҳавопаймои Боинг 737 Макс ба Тоҷикистон расиданд. дар ҳақиқат раванди харидории ин ҳавопаймо вақти зиёд гирифт, зеро сертификатсияи он вақти зиёдро талаб кард, тавзеҳ дод Ҷораев. ба қавли директори агентӣ, Боинг 737 Макс феълан сертификати Амрико, Осиё ва Аврупоро ба даст овардааст ва давра ба давра ба тамоми ҷаҳон парвозҳоро ба роҳ мемонад. интизор меравад ки ҳавопаймо моҳҳои июн-сентябр ба Тоҷикистон расад. ҳавопаймои нави манзур гашта бештар замонавӣ буда, дар баробари ин бароҳат мебошад ва имкон дорад то 200 мусофирро дар дохили ҳавопаймо ҷойгир кунад. бино ба гуфтаи ҳайати роҳбарикунандаи ширкати ҳавопаймоӣ, харидории навъи мазкури ҳавопаймо метавонад самти парвозҳоро зиёд намояд, хабар додааст Самун Эйр. Саймумин Ятимов, раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, барои мулоқот бо мақомдорони аршади Афғонистон ба Кобул рафтааст. дар ин сафар мақомдори амниятии Тоҷикистон бо Абдуллоҳ Абдуллоҳ, раиси шӯрои мусолиҳаи миллии Афғонистон, Ҳамдуллоҳ Муҳиб, раиси шӯрои амният ва мақоми дигари ин кишвар мулоқоту гуфтугӯ доштааст. дар бораи ҷузъиёти сафари Ятимов ба Кобул дар Тоҷикистон расман иттилоӣ надоданд, аммо Абдуллоҳ Абдуллоҳ дар бораи мулоқоташ бо ӯ дар сафҳаи фейсбукаш навиштааст. ба навиштаи Абдуллоҳ Абдуллоҳ дар ин вохӯрӣ ӯ бо Саймумин Ятимов оид ба талошҳои сулҳ, рӯйдодҳои охир дар Доҳа, вазъи амниятӣ, муносибатҳои дуҷониба ва ҳаводиси марзӣ байни Афғонистон ва Тоҷикистон суҳбат карданд. зимни суҳбат ҷонибҳо оид ба раванди сулҳи байни афғонӣ ва дар ин замина пайдо намудани роҳҳои самараноки истиқрори сулҳу суботи сартосарӣ дар Афғонистон таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда, ҳамзамон ҷиҳати таҳкиму тавсеаи минбаъдаи равобити судманди дуҷониба дар самтҳои гуногуни мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн, аз ҷумла дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат ва иҷтимоиёт иброз намуданд. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.